салому дуруд ба ҳамаи шумо дӯстои азиз. Кадоми билети арзон дар кораи мақсад авиакасе бобоҷон 88. Хеле ки шумо медонед ман ҳамроҳи бобоҷон 88 дар масъалаи авиакасени авиабилет ҳамкорӣ дорем. Ана 50/50 гуфти хедаш. Хуб, хулосаи гап, билетҳо ба тамоми рӯи дунёро ҳастай. Основной бародарои мо мақсад айми шаҳрҳои Россия мепурсанд, мақсад ай Самара, ай Москва, ай дигар ҷош мепурсанд. Як рӯз мепурсанд, мега ка пагаи рӯзигаи оиле ка бигирам зангат мезанам, ки мега баъдтар мегирам, арзон шава баъд мегирам. Бародарои азиз, билет бо мегум ки арзон намеша, билет қимат меша. Ҳама рӯза ба хотири чи? Ба хотири ки мардум ҳама ай мақсад ай Россия хона мераванд. То медонӣ ки вақти хинакӣ мекунад, ҳама мақсад пеши зана фарзанд, пеши падару модарашон мерава. Бо ай баҳорӣ мея, аюс мақсад билетҳо арзон мешаванд. Ай Тоҷикистон омадан нафарҳое ки билет гирифтанин, ина рақамҳо занг занин иншоалло худо хадр.